қисми чорум. оташ. ашёе мавҷуд аст ки зарар расонда хароб сохта ва нобуд мекунад. сулаймони бадмаст. куния, феврали соли 1246. дар ҳолати мастӣ аксаран ғарқи хаёл мегардам. аммо вақте дидам ки румии бузург вориди корвонсарой мегардад, ба ҳар ҳол худро пӯчидам. шабаҳ нобуд нагашт. эй масеҳ, маро чӣ нӯшонидӣ? фарёд кашидам. дар шишаи охир чӣ нав шароб буд? ҳеҷ боварам намеояд ки ба назарам чизе намуд. хабшав, ҳафтафам фишоз зад аз пуштам касе ки нишаста буд. ман барои дидани он нафар қафо нигаристам. лек ҳис намудам ки бо иловаи масеҳ ҳама аз даромадгоҳ чашм намеканданд. ҳама хомӯш. ҳатто сагча, сокини доимии ҳавлии меҳмонсарой аккос назада ба фарш часпида буд. тоҷири форси гиленфурӯшам ки чизҳои фачу лачро хонда суруд меҳисобид, ҳофизии худро қатъ кард. ӯ ҷаста аз ҷо бархосту сарашро боло бардошт. сай дошт дар чеҳрааш ифодаи ҷиддиро зоҳир намояд. одатан ин ҳолро ба худ мастҳо мегиранд, то худро ҳушёр нишон диҳанд. хомӯширо масеҳ халалдор кард. хуш омадӣ, мавлоно, иброз намуд ӯ ва бо тамоми ҳастӣ сай дошт аз ҳамаи соҳибадабон боадабтар бошад. хеле шарафмандам ки шуморо дар манзили хеш мебинам. лутфан бифармоед, бароятон чӣ хизмат расонам? ман чанд маротиба чашмакӣ задам. билохира бароям аён шуд ки дар асл румиро бо чашми сар мебинам. ташаккур, бо табассуми фарроҳ лек ланҷ изҳор дошт румӣ. мехостам шароб бихарам. бечора масеҳ ҳатто манаҳаш гӯё кашол шуд. ба худ омада румиро паси мизи холӣ таклиф кард ки бо амри тасодуф паҳлӯи ман буд. ассалому алайкум. ҳамин ки румӣ паси миз нишаст, дарҳол бо ман салом дод. ман ҳам посухи салом гуфта боз чанд сухани хуш илова намудам ки гумон аст румӣ онҳоро дуруст сарфаҳм рафта бошад. дар зоҳир ором, бо сару либоси гаронарзиш, румӣ байни мизоҷони доимӣ куллан фарқ дошт. ҷониби румӣ майл кардаму овозро паст карда пурсидам. узр барои густохӣ, аммо шумо бар ин инсон инҷо чӣ меҷӯяд? санҷиши аҳли тасаввуфро мегузарам. гӯё дӯстони қарин бошем, чашмакзанон посух дод вай. шамс инҷоям фиристод, то обрӯям пурра резад. магар ин хуб аст? румӣ хандида гуфт. вобаста ба он аст ки чӣ тавр нигоҳ афканда шавад. гоҳо лозим аст тамоми робитаҳои пешинаро барҳам зад, то мани худро наҷот бахшӣ. агар мо ба аҳли байт мақому манзалат дар ҷомеа, ҳатто ба мактаби худ ё масҷид сахт унс дошта бошем, ин барои пайвастан ба худованд халал мерасонад. лозим аст аз тамоми пайвандҳои пешина даст кашид. ман бовар надоштам ки румӣ пурсишамро дуруст фаҳмид ё не, аммо шарҳи ӯ ба назарам хиратмандона намуд. суфиёнро доимо каме девона мешумурдам ки ба ҳар гуна мӯъҷизакорӣ қодиранд, лек одамони барҷастаю аҷибе мебошанд. акнун румӣ ҷонибам майл карду ҳамчунин бо пичироз пурсид. шумо низ барои густохӣ маро бубахшед, аммо из дар чеҳраатон чӣ тавр пайдо шуд? метарсам ки ин бароятон маро қовар нахоҳад буд. шабона хона мерафтам ки бо миршабҳо вохӯрдам. онҳо маро мурданивор куфтанд. барои чӣ? сидқам ғамгин гашта пурсид румӣ. зеро шароб нӯшида будам. ба шишаи рӯи миз гузаштаи масеҳ ишоракунон гуфтам ман. румӣ сар ҷунбонд. аввал гӯё бовар надошт ки чунин ҳолат ҳам рух медиҳад. пас он дӯстона табассум кард. суҳбати мо бо ин анҷом наёфт.
нонро бо панири бӯзӣ хоида, масоили эътиқод, дӯстӣ ва бисёр дигарро ки зиёд ба ёд намегирифтам, акнун шод будам то ботинамро пурра кушоям. пас аз ғуруби офтоб Румӣ майли хона рафтан кард. дар майхона барои видо ҳама аз ҷо бархост. аҷаб лаҳзае буд. шумо то нагӯед ки чаро нӯшидани шароб манъ аст, рафта наметавонед, гуфтам ман. бо қавоқи гирифта Масеҳ ҷонибам шитофт. тарс дошт ки мабодо меҳмони муҳимро ранҷонда бошам. даматро гир, Сулаймон, чаро мепурсӣ? не, баростӣ. чашм аз Румӣ наканда истодагарӣ доштам. шумо ба мо нигаред? магар мо одамони бадкирдорем? охир дар бораи мо танҳо ҳамин тавр мегӯянд. бигӯед, шароб чӣ бадӣ дорад, агар мо оромона рафтор дошта бошему касеро халал нарасонем? ба даричаи кунҷакии кушода нигоҳ накарда, дохили толор торик ва намнок буд. ҳама интизор буд ки Румӣ чӣ мегӯяд. медидам ки шунидани гуфтаҳояш барои ҳамагон мароқовар буд. Румӣ андешаманд, пурандӯҳ ва тамоман ҳушёр буд. дӯстонам, на он қадар безарар аст, изҳор дошт Румӣ. акнун бо дигар тарз ва қавӣ. он ҳама бадиҳои одамро берун мекашад. бовар дорам мо бояд аз он дур бошем. мегӯям ки барои гунаҳкориҳои худамон шаробро набояд мазаммат кард. бо бадӣ ва ғурури хеш бояд мубориза бурд. ин хеле муҳим аст. охири рӯз касе ки хоҳад менӯшад, касе нахоҳад наменӯшад. мо набояд масъулиятро бар дӯши дигарон вогузорем. дин ба ҳеҷ коре маҷбур намесозад. баъзеҳо бо аломати ризо сарҷунбонданд. ман бошам қадаҳи пурмайро бардоштам. бовар ба он ки хиратро бо ҷуръаи май табрик гуфт. ту инсони хуб ва дили васеъ дорӣ, гуфтам ман. муҳим нест ки одамон таври ман огоҳам пургӯиро дӯст медоранд. оиди рафтори имрӯзаат чиҳо хоҳанд гуфт? ту одами хеле боғайратӣ. вақте ин ҷо омада дар баробарамон бо мо суҳбат доштӣ. Румӣ бо нигоҳи нек ҷонибам дида дохт. пас он шишаҳоро даст гирифт ки ба маводи дарунашон даст нарасонда буд ва дар торикӣ ғайб зад. аловуддин. куния. феврали соли 1246. беист танҳо аз як хусус андешакунон ки чӣ тавр ҷуръат пайдо намуда аз падар дасти кимиёро пурсам. 3 ҳафтаи охир танҳо лаҳзаи мувофиқ меҷустам. соатҳои тӯлонӣ бо вай суҳбатҳои хаёлӣ карда, пайваста суханҳои фикр намудаамро такрор мекардам. усулҳои нав ба навро меандешидам, то беҳтару хубтар ба ӯ фаҳмонам. ба ҳама эътирозҳои эҳтимолияш ҷавобҳоям омода буд. агар гӯяд ки ману кимиё хоҳару бародарем, ба ӯ мефаҳмонам ки мо ҳамхун нестем. медонистам ки падар то чӣ андоза кимиёро дӯст медорад. ният доштам бигӯям дар ҳоли барпо шудани тӯй арӯз дигар ба ҳеҷ куҷо нахоҳад рафт. ӯ доиман дар манзили мо хоҳад монд. ман аз ҳар хусус хеле андешидам, аммо ҳеҷ муяссар намегардид бо падар танҳо бошам. боре шабона дар вазъи на он қадар хуб бо вай рӯбарӯ афтодам. ҳине мехостам аз манзил берун шуда назди дӯстонам равам. дар кушода гашту падар 2 шишаи май дар даст вориди хона гардид. ман дар ҷоям шах шудам. падар, дар дастат чист? ҳа, ин, бепарво посух дод ӯ. ин шароб аст, писарҷон. чӣ? қариб дод задам ман. ана чӣ хел тағйир ёфтааст мавлонои бузург. акнун ӯ шароб менӯшад, а? ором шав. аз пушт овози хашмолудеро шунидам.
ин Шамс буд. ӯ беист ба чашмонам нигоҳ дошт. Магар бо падар ҳамин тавр сухан мегӯянд? ин ман хоҳиш намудам ки ба майхона биравад. чаро суханонат маро ба ҳайрат намеандозанд? Тамасхурамро пинҳон надошта гуфтам ман. Шамс агар ранҷида бошад ҳам лек ошкор накард. Аловуддин, мо метавонем инро муҳокима кунем, оромона изҳор дошт ӯ. Фақат имкон наде ки ҷаҳл нигоҳатро тира созад. Сипас сарашро ба паҳлӯ хам карду маслиҳат дод ки диламро ором диҳам. яке аз дастурҳо, гуфт ӯ, чунин мегӯяд: агар хоҳӣ эътиқодат қавӣ бошад, пас ботинро нарм бояд кард. азбаски эътиқодат ин шаҳпораест, пас аз пар ҳам бояд сабук бошӣ. бемориҳо, воқеоти нохуш, талафот, тарсу ваҳм, хулоса мо бо ашёҳое сар ба сар мешавем ки моро ёд медиҳанд. ҳарчи камтар дар муҳокимаҳои хеш худбину қатъӣ ва ҳарчи бештар меҳрубону бо тараҳҳум бошем. баъзеҳо аз дарс ибрат гирифта нарм мешаванд. қисме баръакс, чун пешина сахтдил мемонанд. роҳи ягонаи ба ҳақиқат наздик шудан ин кушодани қалби хеш аст, то ин ки тамоми одамиятро оғӯш гираду барои муҳаббат низ ҷой монад. беҳтараш ту хомӯш бимонӣ, посух додам ба гуфтори ӯ. баъзи дарвешҳои бадмаст ба ман дахл надорад. аловуддин, шарм дор, дахл кард падар. дар ҳақиқат ман шарм доштам, лек дер шуда буд. ва ёд овардам ки чӣ тавр падарам вақтҳои охир маро ба хашм меовард ва инак боз сар шуд. бовар дорам дар ҳақиқат ту маро чашми дидан надорӣ, изҳор дошт Шамс. лекин гумон аст ҳатто як дақиқа ҳам аз дӯстдории падарат ғофил бимонӣ. нахуд сарфам наравӣ ки ба ӯ дард мерасонӣ. чӣ, магар намебинӣ ҳамаамонро ту нобуд месозӣ? ва дар ин ҷо падарам лабонашро фишурду дасти росташро боло бардошта ба ман дарафтод. пиндоштам ки ӯ маро мекӯбад, лек ин тавр нашуд ва ман аз худ бехуд гаштам. ту маро шармсор мекунӣ, ҷонибам нанигариста гуфт падар. дар чашмонам ашк ҳалқа зад. ман чеҳра гардондаму ғайриихтиёр бо кимиё рӯбарӯ гаштам. магар дар кунҷ вай муддати зиёд истодаю ҳамаро дида бошад? чашмонаш пурҳарос буданд, наход ҳамаро шунида бошад. аз он ки падарам назди духтаре ки мехостам ба занӣ гирам маро пас зад, шармам омад. ҳаяҷон гулӯгирам кард. дар даҳон бошад талхиро ҳис намудам. ҳама чиз дар атроф тоб хӯрдаю ба ҳаракат даромад. гӯё таҳдиди фуруравӣ дошт. дигар тавони дар манзил истодан надоштам. болопӯшамро даст гирифтаму Шамсро тела дода аз дар берун шудам, ҳарчи дуртар аз кимиё ва тамоми дигарон. Шамс, Куния, феврали соли 1246. шишаҳои пурмай байнамон меистод. ҳуҷраро бӯи гиёҳи даштӣ фаро гирифт. пас аз фирори Аловуддин андӯҳи Румӣ интиҳо надошт. муддате аз сухан гуфтан монд. мо ба ҳавлии барфпӯш баромадем. яке аз шомгоҳи равшани моҳи феврал ки ҳаворо сукунат фаро гирифта буд, мо тамошо доштем ки абрҳо дар осмон чӣ тавр шино доштанд ва олами атрофро гӯш мекардем. шамол накҳати гуворою ширину бешазорони дурро бо худ меовард. ва лаҳзае ба назарам намуд ки ҳарду хоҳони тарки ин шаҳрро дорем. яке аз шишаҳои пурмайро даст гирифтам. сипас назди буттаи садбарг ба зону нишастам ки миёни барфи сафед урён меистод. шаробро ба замин рехтам. чеҳраи Румӣ равшан гашту табассуми каме андешаманду нимҷаззобе кард. на якбора, ба тадриҷ буттаи садбарг ҷон гирифта
پوستش نرم شد چون پوست آدم و در آن گل یگانه شکفت. من به ریختن شراب ادامه بخشیدم و صدبرگ رنگی نارنجی به خود گرفت. شراب کمی در پایان شیشه باقی ماند و خلاص. از آن نیمش را به پیاله ریختم. جرعه نوشیده باقی مانده را بر رومی دراز کردم. چهره تابان و آرامش تغییر نیافته به اشارم اطاعت کنان با دستان لرزان پیاله را از دستم گرفت. در حالی که این آدم شراب را در حیاتش استعمال نکرده بود. شرطهای دینی و ممنوعات خیلی مهم است، اظهار داشت رومی، ولی آنها نباید منی استوار باشند. پس از من پیشنهاد نمودند جرعه می نوشم. با تمام قلبم باور دارم در محبت مستانه کدام یک اندیشمندی وجود دارد. رومی پیاله را نزد لبانش برد. لیک دستش را داشتم و آن را تاب دادم. شراب روی برف ریخت. لازم نه. حاجت به سنجش بدینه را ندیده گفتم من. اگر به من نیتی نشاندن نداشتی پس چرا میخانه هم فرستادی؟ پرسید رومی و در آواز او تا اندازه تعجب و هم اندوه ویدا بود. خودت میدانی؟ تبسم کنان اظهار داشتم من. کمالات معنوی تمام فهمیش را فرا میگیرد، نه اینکه بعضی قسمت‌های آن را. دستوری 32 اظهار می‌دارد. میانی تو و خداوند نباید چیزی حضور داشته باشد. نه امام‌ها، نه راهبان، نه کاهنان، هیچ کس. و حتی اعتقادی که طور آن وجود دارد. با اعتقاد و ارزش‌های خویش باور نما. لیک هرگز آنها را از ترتیبات و ارزش‌های دیگران بالا نگذار. شکستن قلب دیگران حتی اگر تو وظیفه خویش را اجرا نمایی هم حتی به چیزی که در حیات تو از همه مهم است نفرت آور خواهد بود. با گفتارم ادامه بخشیدم من. از خود محبوب نساز وگرنه بیناییت تیره می گردد. تنها خداوند و تنها خداوند بگذار راهنمای تو باشد. در جستجوی حقیقت باش دوستی من، لیک از حقیقت‌های خویش بود نساز. من رومی را چون شخصیت احترام داشتم، لیک امروز احترامم با قدم‌های 7 چقریمه افزایش داشت. عالم پر از اشخاص است که خواهش ثروتمند، مشهور یا توانگر شدن دارد. هر قدر علامت‌های کامیابی‌های خود را بیشتر به دست آورند، همان اندازه این علامت‌ها برایشان لازم شده می‌ماند. حریصان و ناصرم‌ها از دستاوردهای خویش قبله می‌سازند. تنها از این خصوص اندیشیده درک نمی‌کنند که خدمتگاری اشیاءهای به دستاورده خویش گشتند. اصلاً این کاری معمولی است و دائما تکرار می‌یابد. لیک در حالت خیلی کمتر از یاقوت آدمان یافت می‌شوند که به بالا راه پیمودند. آنها دارای سیم و زر، آبروی و اعتبار میباشند. لیک در یک روز از همه چیز دست کشیده نفوذ خود را به خطر میگذارند. تنها به خاطر سیاحت به باطن خویش. رومی انا همان یاقوت کم یافت است. خداوند میخواهد که ما خاکسار و فروتن باشیم، اظهار داشتم من. او میخواهد که درباره‌اش بدانیم، آهسته بیان نمود رومی. میخواهد که او را با تمام حس موجودیتمان احساس نماییم. انا برای چی خوبش نظارتچی و اندیشمند باشیم، نه اینکه مست و بد سرفهم رونده. با رومی هم فکر بودم. حالا که هوا تاریک و سرد نشده است، روی حولی نشسته مفتون صدبرگ یگانه بودیم. در هوای پرنم شامگاه طعم تر و تازگی احساس می گردید. از شراب محبت سرمان کمی می چرخید و من خوشنودانه و با سپاس درک نمودم که شمال اکنون از خصوص یأس و ناامیدی ها دیگر چیز گوش رسم نمی سازد.
Елла, Нортгемптон, 24 июни соли 2008. дар наздикии манзиламон тарабхонаи таиландӣ кушода шуд, ҷонакам, гуфт Девид. Мегӯянд, ки он ҷо таомҳои бомазза омода месозанд. Намешавад, ки ин бегоҳ он ҷо хӯроки шомро якҷоя танаввул созем. Танҳо, бефарзандон. ин бегоҳ Элла чандон майл надошт бо шавҳар якҷоя таом хӯрад. лек Девид боисрор буд ва ӯ рад карда натавонист. тарабхона моҳӣ нуқрагин ном дошт. он ҷо чароғакҳои ғалатӣ овезон, мизҳо аз ҳама бо пардаҳо ҷудо меистоданд. дар деворҳо бошад оинаҳои хеле зиёд овезон буд, ки мизоҷон гӯё бо худ таом мехӯрданд. Элла худро ноҳинҷор ҳис дошт, лек ин ҳолат ба тарабхона не, балки ба шавҳараш вобаста буд. чашмони Девид ба таври аҷиб дурахш доштанд ва ӯ ҳис кард, ки ҳодисае рух додааст. ӯ маҳзун, ҳатто ғамгин менамуд. аз ҳама беш Элларо он чӣ тарсонд, ки ӯ каме бо лакнат сухан мегуфт. Элла огаҳӣ дошт, ки агар лакнати бачагии ӯ сурат гирад, пас ҳатман ҳодисае рӯй додааст. пешхизмат духтари ҷавон либоси миллӣ ба бар наздашон омада хост фармоиш бигирад. Девид таоми гӯштӣ ва ҳамсараш мевагӣ фармоиш доданд. Элла ният дошт, ки қарори дар рӯзи мавлуди 40-солагӣ додааш, яъне даст кашидан аз истеъмоли гӯштро вайрон насозад. ҳамчунин онҳо шароб фармуданд. сароғоз ҳарду ороиши тарабхонаро муҳокима карданд. пас он хомӯш гаштанд. 20 соли ҳамсарӣ, 20 сол дар як бистар, 20 сол ҳамоми якҷоя, мизи умумӣ, фарзандони якҷоя. аз кадом боб сухан гуфт? ба ҳар ҳол аз ин хусус андеша дошт Элла. ту аз зафташ ҳурумиро хондаӣ? изҳор дошт Девид. Элла сар ҷунбонд. дар ҳоли тааҷҷуби худро пинҳон дошта наметавонист. ӯ намедонист, ки аз ҳама беш чӣ ӯро ба ҳайрат андохтааст. оне, ки Девид румиро медонад, ё ин ки мутолиаи Элла ӯро бесаранҷом намудааст. ман ашъори ӯро мутолиа намудам, то ин ки оиди ширки ширин ҳисобот омода созам. бо ҳамин саргарми хониши эҷодӣ ин шоири бузург шудам. Девидро изи шароб рӯи хон гӯё ба худ ҷалб кард. пас он бе чеҳраи мотам гирифта нафас гирифт. Элла, бароям ҳамааш маълум аст, билохира изҳор дошт ӯ. ман ҳамаашро медонам. ту чиро мегӯӣ? пурсид Элла, ҳарчанд майли шунидани посухро надошт. аз хусуси дар бораи муносибатҳоят, бо овози гирифта гуфт Девид. ҳамааш бароям маълум аст. Элла ҳайрон ба шавҳараш нигарист. дар рӯшноии нобаробари шамъҳо, ки пешхизмат чанде пеш фурӯзон намуда буд, ӯ дар чеҳраи шавҳараш ноумедиро эҳсос кард. дар бораи муносибатҳои ман, дар ҳол ва ғайри интизор барои хеш барошуфта изҳор намуд Элла ва дарк намуд, ки ҷуфти мизи ҳамсоя ҷониби онҳо тоб хӯрд. шармид ва овозашро ба ҳадди пичироз паст кард. аз кадом муносибатҳо? охир ман ахмақ нестам ку? ба почтаат нигаристам. мукотибаатро бо як мард хондам. ту чӣ кор кардӣ? хитоб кард Элла. Девид ба суол посух надод, зеро банди гуфтании хеш буд. Элла, ман туро гунаҳкор намекунам. сазоямро дидам. лозим набуд беҷазо ҳамсарро фаромӯш кард. ана ҳамин тавр ту фаҳмиданро аз марди дигар ҷустӣ. Элла нигоҳашро ба қадаҳи май духт. Девид хомӯш буд. аз зафташ меандешид, ки чӣ тавр рафтори дуруст намояд. ман тайёрам ҳамаро фаромӯш созаму бахшам, ниҳоят гуфт ӯ. ин лаҳза омода буд ҳар гуна суханҳои талху нешдор ба пуралам гӯяд.
лек танҳо ба гуфтори оддӣ қаноат кард. вақте ӯ пурсид, чашмонаш медурахшиданд. хайр, нисбати муносибатҳои худат онҳоро ҳам фаромӯш карда метавонӣ? пешхизмат омаду элла ва Дэвид ба мизҳо такякунон назора доштанд, ки ӯ чӣ тавр болои миз табақчаҳоро гузошта бо ҷаҳд қадаҳоро пур месозад. ҳине ҳарду танҳо монданд. Дэвид нигоҳашро ба Элла духт. ана гап дар куҷо? ту аз ман қасос гирифтӣ? не, посух дод Элла ва ноумедона сар ҷунбонд. қасос ба ин чӣ дахл дорад? ҳаргиз аз ту қасос нагирифтаам. набошад ин чӣ маъно дорад? ба назари Элла чунин намуд, ки ҳама дар тарабхона мизоҷону пешхизматҳо, ошпазҳо, ҳатто моҳичаҳои дохили зарфи махсус дар интизории посухаш аз ҳаракат боз монданд. ин муҳаббат аст, билохира гуфт Элла. ман азизро дӯст медорам. ӯ интизор буд, ки Дэвид қаҳқаҳ хоҳад зад. лек ҳине ҷуръат намуда ба дидаҳояш нигоҳ афканд. дар онҳо тарсро пай бурд. дуруст, ки Дэвид дарҳол ба худ омад ва чун одат сай дошт масъаларо ба маҷрои муносиб ворид созад. мо 3 фарзанд дорем, ба зуршунаво изҳор дошт ӯ. бале, ва ман ҳамаашонро ба ғоят дӯст медорам. сарро поин афканда баён намуд Элла. лек ба ҳар ҳол ман азизро дӯст медорам. бас кун аз муҳаббат сухан гуфтанҳоятро. суханашро бурид Дэвид. ӯ қадаҳро ба даст гирифта, пеш аз он ки ҳарфе гӯяд, ҷуръаи зиёде нӯшид. Элла, ман ба хатоҳои зиёд роҳ додам, лек ҳаргиз аз дӯстдории ту даст накашидам. занҳои дигарро ҳеҷ гоҳ дӯст надоштам ва ману туро лозим аст аз хатоҳои содиршуда биомӯзем. аз ҷониби худ ваъда медиҳам, ки дигар ҳаргиз хато нахоҳад шуд. лозим нест, ки аз ман рафтаю нафари дигарро ҷуста ёбӣ. ман касеро наҷустаам, ғуронгид Элла. дар ҳоле аз шавҳар дида мехост худро бовар созад. румӣ мегӯяд, ки лозим нест берун аз худ пайи муҳаббат давид. ягона коре мебоист анҷом дод, ин барҳам задани монеаҳои ботинист. онҳо баҳри дарёфти муҳаббат ба мо халал мерасонанд. худоё, дар ту чиро дарёфтааст? куҷо шуд Эллаи пешина? чӣ лозим ин ҳама романтика? хоҳиш, мисли пештарат бишав, нешдорона гуфт Дэвид. илтимос. Элла қавоқ андохта нохунҳояшро аз назар мегузаронд, гӯё маҳз онҳо ӯро ноҳинҷор сохтаанд. дар асл вай рӯзи дигарро ба ёд овард, вақте маҳз ба ин монанд чизе ба духтараш гуфта буд. ба назараш намуд, ки давра сарбаста шудааст. чун дар навори оҳиста ҷараён гирифта, ӯ сар ҷунбонду сачоқи коғазиро яксу гузошт. аз ҳафташ вақти рафтан шуд. ман дигар ҳавсалаи таом хӯрдан надорам. он шаб онҳо дар катҳои ҷудогона хобиданд. субҳи барвақт бошад, Элла нахуст ба Азиз нома навишт. мутаассиб. куния, феврали соли 1246. эҳ олами худо бехабар, олами беҳаё. шайх Ёсин, шумо навгониро медонед? дод зад Абдулло, падари яке аз шогирдони ман. ҳине ба пешвозам қадам мениҳод. дирӯз румиро дар корвонсарой дар маҳаллаи насрониҳо дидаанд. шунидам, гуфтам ман. лекин ин маро ба ҳайрат намеорад. ҳамсари ӯ насронист, дӯсташ бидъаткор. пас аз ӯ чиро интизор шудан мумкин? Абдулло бо чеҳраи гирифта сар ҷунбонд. шояд шумо ҳақ бошед. инро интизор шудан мумкин буд. дар атроф роҳгузарон ғун шуда ба гуфтори мо мароқ зоҳир доштанд. нафаре пешниҳод намуд дигар ба румӣ иҷозат дода нашавад, ки дар масҷиди ҷомеъ вазъ гӯяд. ба ҳар ҳол то даме ӯ миёни омма бахшиш напурсад. пешниҳод намудам ман. аз бас ки ба машғулиятҳои мадраса дер мемондам, аз он ҷо дур шудам. доимо шубҳа доштам, ки румӣ ба назар на он қадар оддист ва сиёҳӣ дар батнаш буда
рӯзе хоҳунохоҳ берун мешавад. лек бовар надоштам, ки ӯ шароб ҳам нӯшад. ин нобахшиданист. мегӯянд, ки ба чунин тағйироти Румӣ пеш аз ҳама Шамс гунаҳкор аст. агар ӯ дар паҳлӯяш намебуд, шояд ин ҳолат рух намедод. аммо ман ба ин бовар надорам. на ин ки ба сифатҳои нохуши Шамс ё таъсири бадаш ба Румӣ. чизе ки мавҷуд аст, он воқеист. лек суол ин аст, ки чаро Шамс ба дигар олимон, аз ҷумла ба ман, таъсир намерасонад? умумияти ҳарду шояд аз пиндори одамон бештар бошад. баъзеҳо шунидаанд, ки Шамс гуфтааст: олим дар нақши қалби хеш зист дорад. суфӣ бошад, дӯст медорад ва дар изҳо мезияд. ин чӣ маънӣ дошта бошад? аз афташ Шамс мепиндорад, ки олим аз рӯи гуфтааш амал мекунад. суфӣ бошад, дар ҳаракат аст. Румӣ ҳам олим нест магар? ё ӯ дигар худро нафаре аз мо намеҳисобад? агар Шамс ба синфхона наздам меомад, ба ӯ имкони сухан гуфтан надода зада пеш мекардам. чаро Румӣ ин гуна рафтор надорад? инҷо ягон сирест. аз он оғоз мекунем, ки ҳамсараш насронист. ба он ки ӯ исломро қабул намудааст, туф кардам. насроният дар хун ӯ ва хуни фарзанди ӯст. бадбахтона шаҳриён хатари насрониятро ба таври бояду шояд қабул надоранд. ва парво надорам, ки мо паҳлӯи намояндагони адёни ғайр зист дорем. барои ашхоси беҳад содалав, ки ба онҳо бовар доранд, пайваста мегӯям: магар обу равған бо ҳам омезиш меёбанд? мусулмонону насрониён ҳам набояд паҳлӯи ҳам зист дошта бошанд. аз он ки ҳамсараш насронӣ, ҳамчунин нисбати ақаллиятҳо таҳаммулпазир аст. Румӣ дар чашмонам аз ҳама беш нафари беэътимод дар шаҳрамон маҳсуб меёбад. ҳине Шамси Табрезӣ зери боми манзили ӯ ҷо гирифт, тамоман аз роҳи рост хато хӯрд. ба шогирдон пайваста таъкид дорам, ки боэҳтиёт бошанд, вагарна ба доми шайтон меафтанд. Шамс бошад, таҷассумгари иблис аст. бовар дорам, ки маҳз вай Румиро ба корвонсарой барои шароб фиристодааст. танҳо ба худованд маълум аст, ки Шамс чӣ тавр тавонист Румиро аз роҳ занад. магар шайтон нест, ки одамони накӯкору маҷбур месозад, ки амалҳои ширкдорро анҷом диҳанд. аз оғоз нисбати Шамс шубҳа доштам. чӣ тавр ӯ тавонист паёмбар Муҳаммадро бо суфии худо бехабар бистомӣ баробар созад? магар бистомӣ нагуфта буд? ба ман бингаред, шаҳомати ман бузург аст. ман дидам, ки чӣ тавр Каъба дар гирдам тоб мехӯрад. ин одам таъкид доштааст: ман оҳангари худи худам мебошам, чун бистомӣ ӯ низ бидъаткор аст. ягона хабари хуш он аст, ки билохира шаҳриён бедор шуданд. хайрият ин рух дод. рӯз то рӯз душманони Шамс афзоиш меёбанд. онҳо чӣ мегӯянд? ҳатто худи ман ҳам гоҳо ба даҳшат меафтам. дар ҳамом, чойхона, кӯчаю маҳаллаҳо, киштзорон, боғҳо, хулоса ҳама ҷо мардум ба хашм омадаю тайёранд ӯро пора пора созанд. ба мадраса нисбати ҳарвақта хеле дер расидам. мадор надоштам, ки аз фикрҳои мағжуш раҳо ёбам. чун дари синфро кушодам, ҳис кардам, ки он ҷо ҳолати ғайриоддист. шогирдон бо адабона қатор нишастанд, лек чеҳраашон ранг парида, ҳама хомӯш, гӯё шабаҳеро дида бошанд. дарҳол пай бурдам, ки гап дар куҷост. назди тиреза ба девор такя занон хандаи истеҳзоомез дар лаб ва бо чеҳраи бериш худи Шамси Табрезӣ меистод. ассалому алайкум, шайх Ёсин. нигоҳи қавияшро аз ман наканда изҳор дошт ӯ. ман сустӣ намудам. салом додан лозим бошад ё не? ва қарор додам, ки лозим нест. пас ба шогирдон рӯ оварда пурсидам: ин одам инҷо чӣ гум кардааст? чаро ӯро ба синф роҳ додед? шогирдони тарсидаю шармида ҷуръат надоштанд посухам гӯянд. Шамс бошад, гӯё ҳеҷ ҳодисае рух надода бошад, хомӯширо вайрон кард. гуфтораш беҳаёна
ва мижа таҳна карда нигоҳам дошт. онҳоро коҳиш накунед, шайх Ёсин. ин тадбири ман буд. аз наздикӣ гузар доштам ва ба хеш гуфтам: чаро лаҳзаи ман нашуда мадраса назди нафаре наравам, ки таври маълум аст аз ҳама бештар маро чашми дидан надорад. ҳусами шогирд. куния, феврали соли 1246. бепарвоёна аз ҳар хусус гапзанон намуда шогирдон рӯи фарш менишастанд. ин дам дар кушода шуду Шамси Табризӣ вориди синф гардид. дарҳол ҳама хомӯш гашт. азбаски ки нисбати ӯ ҳар гуна гуфторҳои ғайриоддӣ ва бад хусусан аз устодамон шунида будам, чун дигар шогирдон тарс вуҷудамро фаро гирифт. Шамс гӯё дӯсти қаринамон бошад. аз чунин пешвозгирӣ заррае парво накард. пас аз салом иброз дошт, ки мехоҳад бо шайх Ёсин чанд сухан раду бадал созад. ба устодамон писанд намеафтад, ки дар синф бегонагон бошанд. бо умеди сарфи назар кардани вохӯрии номақбул чунин гуфтам ман: беҳтараш бо ӯ дар дигар ҷо суҳбат мекардӣ. ташаккур барои ғамхории навҷавон. гӯё фикрҳои маро хонда бошад, изҳор дошт Шамс. лек гоҳо вохӯриҳои номақбул на танҳо ногузир, ҳатто лозим аст. аммо ташвиш накаш, ин ҷо дер намемонам. иршод ки паҳлӯям менишаст, фашшос зад: бина, ин қадар бепарвою ором аст, иблиси ҳақиқӣ. ман сар ҷунбондам. ҳарчанд бовар надоштам, ки Шамс шабеҳи иблис бошад. рӯ ба рӯяш нишаста ба фошфошгӯиву ҷасурии ӯ қоил шуда наметавонистам. пас аз чанде, чун ҳамеша бо таби гирифта, шайх Ёсин ҳозир шуд. ҳамагӣ чанд қадам ниҳоду дар ҷояш карах гардид. ҷониби меҳмони нохонда бо изтироб нигоҳкунон ба мижра задан даромад. ин одам ин ҷо чӣ мекобад? чаро ӯро ба синф роҳ додед? аз тарс ба якдигар дида дохта ба пичи роз даромадем. аммо пеш аз он ки касе сухан гӯяд, Шамс изҳор намуд, ки аз наздикиҳо гузар дошт ва қарор дод ба аёдати одаме биёяд, ки дар куния аз ҳама беш Шамсро чашми дидан надорад. ман шунидам, ки чанде аз шогирдон сулфиданд. иршод бошад, чуқур нафас гирифт. ҳавои синф ғуборолуд шуда буд. ман намефаҳмам, чаро ин ҷо омадӣ? оташинона баён дошт шайх Ёсин. ман корҳои аз ин беҳтар дорам. хубаш аз ин ҷо биравию мо ба машғулиятҳо идома бахшем. мегӯӣ, ки бо ман хуши сухан гуфтанат нест, аммо доимо дар бораам ҳарф мезанӣ, посух дод Шамс. одамон аз ту дар бораи ману Румӣ ва аҳли тасаввуф танҳо алфози қабеҳ мешунаванд. шайх Ёсин бо бинии дарози пурустухони хеш чуқур нафас кашида лабонашро фишурд. гӯё сай дошт, ки суханҳои бадӣ ба забонаш омадаро боз дорад. гуфтам, ку бо ту ҳафсалаи сухан гуфтан надорам. медонам, ки чӣ гӯям. дар хусуси ҳодисоти рухдода бошад, андешаҳои худро дорам. ине ки Шамс ҷониби мо тоб хӯрд. дар чашмонаш тамасхур ҳувайдо буд. аҷиб, одам ин қадар андеша дораду ягон суол не. нахот, худро гум карда пурсид шайх. пас чаро аз шогирдон пурсида нашавад? эшон кӣ будан мехоҳанд? хиратмандони ба ҳар суол ҷавобгӯ ё ашхоси роҳгумзада, ки танҳо суол доранду халос? ҳамсинфонам ҷониби шайх Ёсинро гирифтанд. лек хуб медонистам, ки чунин корро сидқан накарданд. танҳо мехостанд илтифоти ӯро соҳиб бошанду халос. ман хомӯш мондам. одаме ки мепиндорад ба ҳамаи суолҳо посух дорад, таҷассумгари ҷоҳилист. бефарқ китф ба ҳам кашида изҳор дошт Шамс ва ҷониби шайх рӯ гардонд. азбаски ту омодаӣ ба ҳамаи суолҳо посух гӯй, пас иҷозат де танҳо як суолат бидиҳам. ана дар ин ҷо ман бесаранҷом шудам, зеро медонистам, ки суҳбат ҳар дуро ба куҷо хоҳад бурд.
аммо ягон имкони пешгирии онро надоштам. ту маро хизматгори шайтон меҳисобӣ, гуфт Шамс. пас лутфан фикратро нисбати шайтон ба мо қисса намо. марҳамат, розӣ шуд шайх Ёсин. дини мо охирин ва беҳтарин аз адёни иброҳимист ва қисса мекунад ки шайтон боис гардид одам ва ҳаво аз биҳишт ронда шаванд. ба сифати фарзандони волидони ронда шуда мо бояд доиман ҳушёр бошем, зеро шайтон ҳамеша зоҳирашро тағйир медиҳад. гоҳо ӯ мисли қартабоз пайдо шуда ки моро даъват месозад бой диҳем, баъзан дар шакли зани зебо ҳозир гашта мекӯшад моро аз роҳ бизанад. шайтон метавонад ҳар гуна шаклро ба худ гирад, масалан дарвеши бехонумони ҳарҷогардро. маҳз гӯё инро интизор бошад, Шамс ба таври даркунанда писханд зад. фаҳмост чиро дар назар дорӣ. аз афташ беҳтар он аст пиндорем ки иблис берун аз вуҷуди мост. ту аз кадом хусус ҳарф мезанӣ? пурсид шайх Ёсин. хайр, агар ба пиндорат шайтон ин қадар тавоною ҳар рӯ бошад, пас одам барои гуноҳҳояш набояд худро гунаҳкор ҳисобад. ҳар кори неке ки рух медиҳад, худовандро сипосгузорем. дар корҳои бад бошад, шайтонро гунаҳкор меҳисобем. дар ҳар маврид мо гунаҳкор нестем. ана ҳамин тав ҳамаи корҳо хеле осон. ба гуфтори хеш идома бахшида, Шамс дар син ба қадаммонӣ пардохт. овозаш бошад то рафт баланд мегардид. аммо лаҳзае пиндоред ки ягон шайтон нест ва ҳамаи он тимсолҳои пурдаҳшате ки аз эҳсоси онҳо дар ҷисми одамӣ хунсард мегардад, фикр карда шуданд то бароямон чизеро исбот намоянд. онҳо ҳама кӯҳна шудаю маънои аввалии худро гум карданд. боз чӣ хел маънии аввала? дастонашро болои қафаси сина ба ҳам печонда норозиёна изҳор дошт шайх Ёсин. эҳе, маълум ки ту ба ҳар ҳол суол ҳам доштаӣ, каме табассумкунон гуфт Шамс. маънии аввала дар он аст ки ранҷу ташвишҳои одамӣ беинтиҳост. ҷаҳаннам чун биҳишт дар ботини ҳар яки мо мавҷуд аст. дар Қуръони Карим гуфта шудааст ки одамӣ мавҷудоти аз ҳама беш боғурур ва воломақом аст. мо аз ҳама боло, лек боз аз ҳама пастем. агар ба умқи ин гуфтаҳо сарфам равем, пас дар ҳама ҷо шайтонро намеҷустем. ба ҷои ин бештар ба худ диққат зоҳир мекардем. моро лозим аст ҳарчи бештар худро донем. хатоҳоро набояд дар дигарон ҷуст. ана рафта ба худат машғул шав. мебинӣ ки худованд гуноҳоятро мебахшад, изҳор намуд шайх Ёсин. олими ҳақиқӣ бояд аз пай назораи наздикони хеш бошад. набошад, иҷозат бидеҳ як қиссаро бароят баён созам. бо як истеҳзои лутфуомез гуфт Шамс. аз афташ истеҳзо шояд ба назарам намуд. ва ӯ чунин қисса кард. 4 нафар тоҷир дар масҷид машғули ибодат буданд ки муаззин ворид шуд. тоҷири аввал аз тоат бозистода пурсид: эй муаззин, аллакай аз онро гуфтед, ё мо барои идомаи ибодат ҳолу имкон дорем? тоҷири дуввум ҳам аз тоат бозистода ба аввалӣ муроҷиат кард: ту ибодатро халалдор намудӣ, акнун туро лозим онро аз нав шурӯъ намоӣ. инро шунида тоҷири саввум ба мубоҳиса ҳамроҳ гардид. ҳафтафаҳм, чаро ӯро мазаммат дорӣ? хубаш ба ибодати худат машғул шавӣ, акнун он ҳам беҳисоб гирифта намешавад. тоҷири чорум бо табассум изҳор дошт: бинеда, 3 нафар тоати худро халалдор намуданд. шукри худованд ки ин ба ман дахл надорад. қиссаи худро ба охир расонда, Шамс лаҳзае ба шогирдон дида дохт. пас он пурсид: хайр, фикри шумо чист? ба андешаатон
ки намозашро халалдор намудааст? синфро ғулғула фаро гирифт. дар ҳоле барои ба суол посух ёфтан байни худ пичироз доштем. билохира касе аз қатори охир чунин гуфт: намози тоҷирони дуввуму саввум ва чорум қабул нашудааст. тоҷири якум бошад айбе надорад, зеро ӯ танҳо ба муаззин суол додаасту халос. лекин вай мебоз диққаташро аз намоз ба дигар тараф ҷалб намекард. мудохила кард иршод. аз афташ тамоми тоҷирон ғайр аз чорум гуноҳ содир карданд, зеро вай худ ба худ сухан мегуфт. ман ба дигар тараф тоб хӯрдам, зеро ба ҳар ду посух ҳам фикр набудам. лек ба ҳар ҳол сай доштам даҳонамро пӯшида нигоҳ дорам. вуҷудамро эҳсосе фаро гирифт, ки посухам мақбули атрофиён нахоҳад буд. аҷиб, ҳамин ки ин фикр ба сарам омад, Шамс бо ангушт ҷонибам ишоракунон пурсид: хайр, ту дар он ҷо чӣ фикр дорӣ? аз тарс натавонистам дарҳол ҳарф бизанам. агар тоҷирон ба хато роҳ дода бошанд, пас на ба он хотир ки ҳангоми адои намоз сухан гуфтанд. онҳо на ба намоз ва зикри худованд машғул буданд, балки ба андешаи атрофиён таваҷҷӯҳ зоҳир доштанд. ба ҳар ҳол, агар онҳоро муҳокима созам, пас худам низ мисли эшон чунин хаторо зоҳир хоҳам кард. хайр, ҷавоби ту чӣ гуна аст? ба андешаҳои ман мароқ зоҳиркунон ногоҳ пурсид шайх Ёсин. посухам чунин аст: ҳар чор якхела хато зоҳир намуданд, лек ҳеҷ кадоме ноҳақ набуд, чунки вазифаи мо нест ки онҳоро муҳокима созем. Шамс ба пешвозам қадам неҳоду бо нигоҳи гарм ҷонибам дида духт. аз ин нигоҳ худро чун тифле ҳис намудам, ки баҳраманд аз муҳаббати беандозаи волидон аст. вай номамро пурсиду ба шайх Ёсин гӯшрас кард. шогирди ту Ҳусам қалби суфиёна дорад. инро шунида то ба ногӯш сурх шудам. ҳеҷ шубҳае надоштам, ки пас он шайх Ёсин ба ҳолам механдад. ҳамчунин ҳамсинфонам пайт ёфта ҳар лаҳза мазохам хоҳанд кард. аммо ман сарамро бардошта ҷониби Шамс табассум намудам. ӯ низ ба ман табассумкунон чашмак заду андешаҳояшро баён дошт. аҳли тасаввуф чунин баён дорад: бароям вохӯрии ботинӣ бо худованд муҳим аст. ба муҳокимаи дигарон бошад коре надорам. олимони мутақид бошанд, доимо дар пайи ҷустани хатоҳои дигаронанд. аммо шумо, ҷавонон, фаромӯш насозед, ки касе аз дигарон норозист, чун қоида худ гунаҳкор аст. бас аз сафсатагӯиҳо, хитоб кард шайх Ёсин. шогирдонамро гаранг накун, чун олим мо ҳақ надорем, ки ба андешаю фаъолияти дигарон таваҷҷӯҳ зоҳир насозем. одамон ба мо суолҳои зиёд пешниҳод мекунанд ва интизоранд барояшон посухҳои саҳеҳ диҳем, то вазифаҳои динии хешро ба таври шоиста иҷро намоянд. аз мо мепурсанд, ки дар мавриди аз бинӣ хун рафтан, пас дубора таҳоратро ба ҷо овардан лозим аст ё не, ё ҳангоми сафар рӯзадор будан лозим аст ва ғайруҳу казо. дар чунин ҳолат таълимоти ҳанафия, шофиӣ, ҳанбалӣ ва ибни молик аз ҳам тавофут дорад. ҳар як мактаб посухҳои худро дорост, ки онҳоро омӯхтаю донистан лозим. ин ҳама хуб аст, лекин набояд ба фарқиятҳо дода шуд, оҳ кашида изҳор дошт Шамс. сухани офаридгор мукаммал аст. побанди шарҳи муфассал шуда кулро аз назар дур насозед. муфассал? бо шубҳа такрор кард шайх Ёсин. одамони бо эътиқод ба шартҳо ҷиддӣ муносибат доранд ва мо олимон дар ин бобат эшонро бояд қадр созем. қадр кунед, изҳор дошт Шамс. лек фаромӯш насозед, ки сухани шумо маҳдуд аст. ҳеҷ сухане болотар аз сухани худованд нест. аммо ба нафарони рӯшноиро дарёфта васъ нагӯед. эшон хушнудиро аз оятҳои Қуръони Карим ба даст меоранд, пас барояшон илтифоти шайх лозим нест. инро шунида шайх Ёсин дар ғазаб шуда гунаҳои рангпаридаш, лолагун ва хекиртакаш ба паридан даромад. шариат кайҳо қонунҳоеро
таҳия намудааст ки мусулмонон аз гаҳвора то қабр онҳоро бояд пайравӣ ва риоя намоянд. шариат ҳамагии заврақест ки дар уқёнуси ҳақиқат шино дорад. мусулмонони асили ҷӯяндаи офаридгор дер ё зуд заврақро тарк намудаю худ дар уқёнус шино хоҳам кард. онҷо наҳангҳо ӯро фурӯ мебаранд, бадхашмона эътироз дошт шайх Ёсин. ин бо касоне ки дастури моро сарфи назар мекунанд ҳатман рӯй хоҳад дод. чанде аз шогирдон ба дастгирии шайх Ёсин ҳиҳикунон хандиданд, лек аксар ноҳинҷории афзун ёфтаро ҳис намуда хомӯширо авло донистанд. ҳарчи бештар ман шубҳа доштам ки ин баҳс ба хубӣ анҷом пазирад. шояд Шамси Табризӣ ҳамчунин мепиндошт, зеро акнун озурдахотир ҳатто қариб бадбахт ба назар мерасид. ӯ чашмонашро пӯшид, гӯё аз суҳбати дуру дароз монда шуда бошад ва ин ҳаракат барои аксар ба зур эҳсос нашаванда ва ноаён буд. ҳангоми серугашт маро лозим омад бо бисёр шайҳон мулоқот дошта бошам, гуфт Шамс. баъзеҳо инсонҳои ҳақиқӣ буданд. қисме ба зур ба мусулмонони оддӣ баробару дар бораи ислом чизе намедонистанд. ҳатто ҳунарпешагон аз шайхон беҳтаранд, зеро эшон ба ҳар ҳол эътироф доранд ки ба тамошобин шабаҳ пешниҳод месозанд. бас ба фикрам лақиҳоятро хеле шунидем, изҳор дошт шайх Ёсин. аз синф берун шав. зиқ нашав, бе ин ҳам нияти рафтан доштам, баён намуд Шамс бо табассуми маккорона ба ҷониби мо тоб хӯрд. чизе ки имрӯз шунидед ба баҳсҳои пешин ки аз замони паёмбари гиромӣ сар задааст дахл дорад. лек баҳсҳо имрӯз ҳам муҳим аст. инҷост зиддият байни олим ва суфӣ, байни хират ва қалб. хулоса интихоб намоед. Шамс лаҳзае таваққуф кард, то атрофиён гуфтаҳояшро дарк созанд. ман бошам чунин эҳсос доштам ки нигоҳаш ба ман равона аст, гӯё бо асроре ки ҷое нанавиштаю дар борааш касе ҳам ҳарф назадааст, бо ҳам пайвастаем. дар охир чунин гуфт: умуман на устоди шумо ва на ман наметавонем бештар аз он донем ки худованд ба мо иҷозат додааст. ҳар яке нақши худро ба ҷо меорем. танҳо як чиз муҳим аст, то ин ки кӯрии инкоркунанда ки майли дидан надорад, рӯшноии офтобро тира насозад. бо изҳори ин суханон Шамс дасти росташро болои сина гузошта ҳини видо ҷониби ҳамаамон аз ҷумла шайх Ёсин ки дар кунҷе истода норозигии худро пинҳон надошт таъзим намуд. дарвеш аз синф берун шуда дарро пӯшид. мо муддате хомӯш истода ёрои сухан гуфтан надоштем. маро аз ин ҳолат иршод берун овард. ҳис намудам ки ҷонибам нигоҳи норозиёна дорад. танҳо дар ин маврид дарк намудам ки дасти ман ҳам болои қафаси сина гузошта шудааст. гӯё ҳақиқатеро хайрамақдам мегӯяд ки дарк намудааст.